خب السلام علیکم برادران و تماشابینان عزتمند. خب یک چی فکر کردم و کاری میشیدگی و فکر کردم که با شما یک همین چیز نشون دم. یعنی چی؟ یعنی نومی این ترمورگولاتور مادرش MDM و WC01. خب یعنی این چی رول بازی میکنه؟ این رولی رگولاتور مثال آب، مثال تمپراتوره حرارت آب میسنجه، بلندیش و پستیش، مثال آب گرم، خنک، خونه هوا. حاضر من مثال در اینجا 26 از 10 نشون داده است. تمپراتوره خانه را نشون داده است. این داتچیک دارد، датчики температура. این вообще محکمه همه جوش ای درونی об намедорад нуги ҳамин датчик аз дуруни оҳан шуда метавонед аз дуруни оҳан партоед. ин чӣ намекунад? яъне ман чӣ фикр кардам, ай ҳамин якта бигӯем душевои барои зимистон, мисол ҷои қишлоқода мисол аз об мекашанд барои об гарм кунӣ зимистон. мисол инҷа ҳаст, мо дидем питания, яъне сурху сиёҳ, ино питания мисол дар розетка включат мекунад. ай мо включат кардаги ҳастем ҳозир. так инҷа питания метем мо. хуб ана ин зарду сиёҳ нагрузка, яъне нагрузка маънош чия? Метавонем дар инҷа лампочка хушк кунем ё метавонем дар ин момент мисол айни ҳол ман тенти об гармкунӣ 1,5 киловатта. ина фарқш нест зард шуда ки ҷо хушк кунем, сиёҳ шуда ки ҷо хушк кунем, барои ки ин бесполярное. мисол нихроновый проволока мегӯянд ҳамин семинихрония. ана дар ин даваш фарқш нест. мисол хеле вай фарқ надорад. спирала гарм мекунад вақте ки ҳарорати ҳамин спирал мисол ин температура метавонем ҳозир ман мондагим температурара 35, температураи ҳарорат аст, баландӣ гарм мекардагиш. ана инаш 30. овак гарм ки мекунад то 35 градуса об гарм шуд, автоматики ин мепартояд. 35 ҳам ки ҳарорате ҳаст ки дастат намесӯзад илиқак ширгарм мегӯем ку ана ширгарм 35. ай 35 ки то 30 раф омад, бо автоматики тарзи автоматики ключат мекунад бо худша. ман ҳозир 27 то 5 температураи хона алӣ шуда месад ки температураи хона нишон дод. агар мо дар дуруни об партоем, температураи об нишон медиҳад. ана ин датчикай вақте ки 35 мешавад дар дуруни об 35 ин мекушад, об бишуданӣ намемонад, ширгарм мешавад. ина метавонед ки вибрат кунед худтон, чанд мемонед, фарқш нест барои худтон. ҳарорати танатон чанд қадар мисол нағз мебинед, метавонед ки мисол 50 монед, метавонед ки 45 монед, 40 монед, фарқш нест. фақат ҳамин қиша бидонед ки ани стрелкае ки поён аст 35 аст. ин ҳарорати гармиро нишон медиҳад, яъне гарм мекунад. ана ин 30 поён об камтар хунуктар шид, ключат мешавад. агар ки мо ина ҳамин 35 ина гирифта дар инҷа 35 дар инҷа монем, об хунук мекунад, яъне хунукиро нишон медиҳад. вақте ки ҳам хунук омад, ключат мекунад, бо гармтар шид, бо яъне обратно мисол обратно нишон медиҳад. ина метавонем ки мо ягон бочкада ягон ҷода установид кунем, мисол баландида. баъд мисол одамо савол доданаш мумкин ки хайр об гарм кардем, ба чӣ истифода мебарем? мисол лейка мегӯянд ё ки душевои резгавии гамхезиро надорем. як чиз дигар фикр кардам ки душевои мо мисол даванои ҳамин россиё ҳастанд, ина ҳамин қаш удобне ки ана иша именно ана ҳамин ина лейка гигиенически мегӯянд. мисол инҷа хеле кнопкача дорад, ҷиқиди об ромад, сардоди не, ҷиқиди об ромад, мисол экономиш не, мисол ҳам вақт рехта намесад. мисол обе ки шумо дабак истодаги боша ва обе ки ай тест намеояд ку хитон гарм мекунед, ҷиқидин сардодин дабак исниша установка мекунед. мисол як чизи дига ёфтум ки бисёр удобне будааст. мисол ина хеле сахт мекунед, исниш дабак метавонед ки герметикини исниши дабак вақте андохтин дар тарафи тагаш сахт мекунед, тамом кор буд. ҳамин хеле чизо мехостам бародарам ба шумо нишон диҳам.
агар ки бихоҳем подробне ҳамин чизҳоро ма шумода нишон диём ҳаматарафа ин термодач ки метавонед ки инкубатор истифода баред любой чиз истифода баред мисол температура метавонед дар хонатон монед дар дигоҳ ҷо монед марҳамат дар комментариҳо бинависен обуна шавед яъне подписатсия кинед дар канал паҳн кинед видеоро дар паноҳи худо бошед хай то боздид ба пеш бародарон